ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар кӯчаи Борбад қарор дорем, наздикии 46. аз ин тараф 46 микрорайон, дар инҷо бошад донишгоҳҳо, донишкадаи соҳибкорӣ ва туризм, дар инҷо бошад боғи Фирдавсӣ, дар инҷо калцевои дӯстӣ, Мардон, роҳ ба сӯи Гипрозем ва роҳ ба сӯи Якум Советский. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз дар ман амин минтақа ҷойгир аст. аз раҳи калон то хонае 150 метр. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 4 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 4 ошонаш ҷойгир аст. ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 39,7 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 4 ошона иборат аст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шур мекунем. дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, коридор, ҳоҷатхона бо ҳаммом ва ошхона. дӯстони азиз, хона се та тиреза дорад, палнатсени духонага мебошад. ва инҷо даромадгоҳ. дӯстони гиромӣ, хона нав таъмиршудагӣ, ҳоло баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад. дӯстони азиз, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. қолинҳо, пардаҳо, диван ва телевизор ҳамааш меистад. дӯстони азиз, дар инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб яъне спальня мебошад. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмири зебо дорад ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст. дӯстони азиз, кӯчаи Борбад, байни Мардон ва 46 микрорайон, якчандта коллеҷу донишкада дар наздикии хона ҷойгир аст. дар инҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом, термикс ҳаст. мактабҳо, садикҳо, мағозаҳо, бозорчаи дӯстӣ, боғи Фирдавсӣ ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд. ва ин бошад ошхона. дӯстони азиз, ошхона тиреза дорад. нархи хона бошад 500 000 сомонӣ, 45 090 доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки саршавиашон 991 99 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.